шифир тоҷикӣ 140 дона рафтагиай. Инаш 2-3 сантиметр шоф дор. Намияи проектуш 110 дона рафтаги. салому алайкум, подписчикои канали Чӣ гуфтӣ ва ҳамаи тамошобинон. бо хоҳиши баъзе бародарон мо хостем видеоро сёмка кунем, ба шумо дар бораш гап занем. ва видео дар мавзӯи як киришаи хонаи замонавӣ мешавад. мо ба шумо дар бораи ҳамун киришааш гап мезанем, расходша чанд қа маҳсулот меравад дар ҳамун. бо нархи ҳозиразамон ҳисоб мекунем, ба шумо гап мезанем. видеоро то охир тамошо кунем бародарон, ҳатман ба шумо махфул мешавад. рафтем бародарон, мо ҳамира расходи киришаша ҳисоб кардем, ҳамаша дар коғаз бо навистагем, нархҳои ҳозира қатӣ ҳамаша ба шумо гап мезанем бародарон. хона нав сохтагиай, расходҳои ҳозира, нархи ҳозиразамонай ҳамаша гап мезанем. видеоро бо диққат тамошо кунед то охир бародарон. ана хонаи 14-даҳашай киришаи замонавӣ пӯшондагиай бо шифири тоҷикистон, чанд қа тахта рафтагиай, чанд қа река рафтагиай, чанд қа тахтои чорни рафтагиай, чанд қа шифи рафтагиай ҳамаша гап мезанем. насиб бошад дар оянда расходҳои ҳамира ай 0 то будшавиша ҳамаша сёмка мекунем, шумо да мепартоем. киришаро чӣ хеле дидесед, киришаи беҳтаринай. мо дар бораи расходи ҳами гап мезанем. ана киришае ки дидесед дар ҳами 140 дона шифир рафтагиай, шифири тоҷикистон ёзадагиам ё душанбе. ана тахта 110 дона рафтагиай, мисол дар болои девол мондагиам, бо карават тайёр кардагиам дар боло барои киришазанӣ. ана река 65 дона рафтагиай. ана тахтое ки чорни задагиам, нами размер задагиам, чорнера байнаш 2-3 сантиметр шоф дора. айнами 240 дона ай ҳами тахта рафтагиай, тахтаи даҳакай, 200каи даҳак. анами хел бародарон, мо ай рӯи коғаз бо ҳама нархҳои тахтаву шифира ҳисоб мекунем, итокша мебурорем. чӣ десед, проекти беҳтаринай барои киришазанӣ. тахтое ки 6 метре ки гуфтум, мисол 1 метре ки ӯ зиёдтӣ мекуна, мисол 5 метра ай болои мезанӣ. ана барода пуштиша ҳамашта кор меояд, ягон таю сириф намешава. ана меай бародарон, киришаи замонавӣ. хонае ки дар навор дидед бародарон, ин намияи проектуш. чӣ хел дидесед, ҳама размерош ҳастай. чорхонагай, ду тарафа меҳмонхона мешава, байнда дута хона мешава, якта калидор. ана 2 метре ки субромадагиай ай берун навес мешава. ана ин ду тарафи хона меҳмонхонаҳо 7-20 дар 3 шидагиай. ана ду хонае ки дар байнай 3 дар 5 шидагиай. проекти 14-10 ай бародар, мо ҳамира расходи киришаш ҳамаша ҳисоб кардем. ҳозир ҳамаша ай рӯи коғаз шумо да гап мезанем, нарху навои ҳозиразамон қатӣ. ина дари главне ай бародарон,
اینجا کلیدور медрои духонай ана инаио дарошай берунай ана проекта бародаро трезоша ма мондаги нестам мисол каседа трезаша ки ҷои маҳқулай ҳамора худуш бо трезаша интихоб мекуна ба дили худуш мемона ана расходи кириша бародаро дар хонаи 14 ана ҳамо обши 14 бародаро 2 метр пеш хуе буромадагай 8 ба 2 метр пеш буромадагай 10 шидагай фундамент навес буромадагай тахта болои девор бародаро ана 8 дона рафтагай яйта ҳамо стойкое ки дар болои девор мешава ҳамуҷа мерава 6 метра 25 аген 200 барош 15 45 сомони 360 сомон шидагай тахта болои девор ана бароямо тахтое ки болои деволда хеле банша 60 монда задаган намеёрам расияни байни ҳарта 60 не 50 дона рафтагай монҷа 6 метра навистагай не ки 6 метра рафтаги неста ду тарафада 5 метра рафтагай байнода ду хонаи байнда 4 метра не мо 6 метр задем мисол у зиётое ки ау мебуроя у да қафо пеш ҳамашта мерава ана 50 бародаро задагианамо барош 15 100 сомон мисол нархи ҳозирақати 5000 сомон шидагай тахтаи чорни бародаро 240 дона рафтагай 6 метра яъне растияни банша 2-3 сантиметр мондагиан 6 метраи 25 200 яъне барош 7 ана мо дар навор 10 гуфтем бародаро у 10 набудай 7 будай 240 дона рафтагай 20 сомаи донаш 4800 сомон ана тахтаи стойкаи кириша яъне болода барои стойкаи кириша кардан барои карават кардан 60 дона рафтагай 6 метра ана сараковка задагиан барош 15 85 сомон як донаи аму 5100 сомон шидагай ана рекаи падшифер 65 дона рафтагай 6 метра 5 да 5 бародаро 30 сомона нархшозӣ дами тоҷикистон 1950 сомон шидагай ана шифри тоҷикӣ задагиан ё шифри тоҷикӣ 140 дона рафтагай 50 сомона ёзи шифри тоҷикистон ана дигар шифиро бо қиматтара мисол валнасай валгаградасай нархшаи фарқ дора ё шифри тоҷикистон задагиан 50 сомаи донаш 7000 сомон шидагай 140 дона рафтагай амуда ана тахтаи таи стойка яъне ҳамо ай гирди ҳамо девор ки мебуроя мисол ай пешуна буромадагай ай қафо 91 метр буромадагай ана мо 20 дона дар таи ҳам мезананд 6 метраи 200 барош 15 яъне 45 сомони 900 сомон шидагай мех обши 20 килограмм мо ҳисоб кардем яъне мех точно ҳисоб карда намешавад мисол чанд килограмм рафтагай мо ҳамо обширо ҳисоб кардем 20 килограмм 120 мерава 100 мерава 70 мерава нархуш 10 сомон 1 килограммуш яъне 200 сомон шидагай 20 килош устопули бародаро аз рӯи шифер ҳисоб мекунанд донаша як донаи мо шифер 30 сомон задагиан 140 дона шифер да 30 сомони 4200 сомон шидагай ана обши мо ҳисоб кардем бародаро ҳамо да ҳамо кириша ҳамо болои девол то ҳам буд шиданша 29510 сомон да ҳамо кириша рафтагай да ҳами проекте ки дар навор дидед намеай бо проектуш ҳамин да мо обши ҳисоб кардем киришаша 29510 сомон пул да ҳами расход шидагай ана бо касонеда ки ҳами проект маъқулай ҳами расходон маъқулай номерои мо ватсапа дар описияи видео мемонем нависед бародаро ҳатман шумода равон мекунем
насиб бошад дар оянда бародарон ҳамон хонае ки дар навор дидед ҳамонро обши аз нов аз фундамент то будшавиша ҳама расходоша бо мебурорем як видеои беҳтарин карда ба шумо мепартоем. агар видеои мо ба шумо махсус бошад ҳатман лайк дар комментар нависед бародаро чӣ намуд кеше ба шумо дар кор бошад мо ҳатман сиёмка мекунем дар бораи расходаш гап мезанем. боқӣ дар панои аллоҳ бошед дар канал подписатсия кунед моро дастгирӣ кунед. хай то видеои